салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуби ман. Бародаро, дар канали омӯзиши ютуб аз ин пас ҳар гуна видео мебурояд. Аммо имрӯза видеои мо дар бораи як канал гап мезанам ки канали ҳама масалан аксия кардагӣ мешавад, канали хуб, беҳтарин ва монетизатсияш гирон шидагиай. Канала худам аз нол саз даъват кардагиём, худам тайёрш кардагиём ва монетизатсияш кардам. Монетизатсияш ина гирон шид. Агар ки шахсоне ки ҳамин канала бе пинкод мегирен, бо нархи 20,000 рублей метавонед бигирен ва пешравӣ кунед. Агар ки бигӯен не, мо каме интизор мешавем, пинкодша гирифта бите, шумо канала бигирен, пинкодшам интизор шавем, пинкодшам гирифта метавонед, аммо нархаш 25,000 рублей мешавад. Барои мо шахсоне ки бигӯен ки мо пинкодша худмон мегирем, фарқ надорад, марҳамат, пинкодша худтон бигирен, масалан 5,000 дига арзон, 20,000 да мегири ва пинкодша худат мегирӣ. Аммо агар бигӯен не, пинкодшам бигирен, гирифта битен, пинкодшам гирифта метем, нархаш 25,000 рублей. Активни канал хубай, видео мепартои 1000 просмотр мегира аниқ, барои ки канал камтар канали хубай. Яъне канал 1300 подписчик дорад. Канали навай, свежияй, ёшай, нав саздаватш кардагӣ. Агар ки ҳамин хел канал шумо дар кора бигирен ва дар сомонаи ютуб пешравӣ кунед. Инами ранги мо масалан ҳар моҳ ютуб пул бигирен ва зиндагитона пеш баред. Он нафароне ки мегӯянд ки ютуб сум намета, камтара хатогӣ мекунед. Каналои мо чӣ ба ҳар моҳ гирифтесай, каналои шумо намегирад. Барое ки шумо намедонед роҳошро, намедонед чӣ тари бояд аз сум кор кунед аз ютуб. Барои ҳамо вақте ки аз мо канал харидем, мо роҳҳои сум кор куниша ба шумо нишон медиҳем ва шумо ҳам мисли мо аз ютуб сум кор мекунед ва инам хеле кастом мепӯшӣ, галстук мекунӣ, инам хеле видео када мегардӣ. Не, акы намегӯм ки масалан кастом бурӯ пӯшӣ, ямбурдим хеле видео када будам. Масалан кору фаъолияти худа бикӯ. Шумо хиёл мекунед ки мо беғарзи ютуб дига ягон кор намекунем. Мо кору фаъолияти худмона дорем. Аммо дар вақти бекорӣ инам хеле видео мекунем ва канал тайёр мекунем, дастсаводо мемонем. Инам хеле шумо одамои беҳтарин канал мегирем, бо ҳамин кори моро давом медиҳед. И ютуб як чиз ҳаст ки ҳама хеле шоха буроварда зиёд шидан мегирад. Масалан ман як канал тайёр кардам, баъди ман канала ту мегирӣ, бо ту як чиз дигаш мекунӣ. Бо ки мақбул нашид, бо канала ту мети як аз дигар мефурӯшиш, бо як чиз дигаш мекунам, мерава ҳамин хел канал. Ё ки ту бо каналта глав намекунӣ, бо як канали дига хат майдаро тайёр мекунӣ, ба ин канал сабшест зада, уша мебардорӣ, ҳамин хел мерава мешава канал. Шоха зиёд мешавад. Барои ҳамо ина рақамҳои рӯи экран занг бизанед, бигирен канала, пешравӣ кунед дар сомонаи ютуб. Агар бо суханҳои мо мувофиқ бошед, лайк биҷиқед ва дар канал ҳатман обуна шавед. Аз видеоҳои оянда бохабар мешавед. Рақамҳои мо ин дар рӯи экран занг бизанед ё ки голос монед ва имо WhatsApp. Шумо саволотонро ҷавоб медиҳед. Боқи худованд наметавонед габон бошад. Лайк ва комментарий хуб нависед.